Дар доираи тадбирҳои беҳдоштии роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ки дар арафаи тамоми иду ҷашнҳо ба ниёзмандон ва шахсони эҳтиёҷманд кӯмакҳои молию пулӣ расонида мешавад, аз ҷониби роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Аён Душанбе» ба муносибати ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ба кормандони муассисаи истифодабарии роҳҳои ноҳияи Синои шаҳри Душанбе маводи ғизоӣ ҳамчун кӯмак тақдим гардид. Бояд қайд кард, ки шахсони ниёзманду эҳтиёҷманд, маъюбон ва нафарони яккаву танҳо ҳамеша зери таваҷҷӯҳи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қарор дошта, дар арафаи ҳамаи иду ҷашнҳо ба онҳо кӯмакҳо расонида мешавад. Мо, кормандони муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, миннатдоргии худамонро аз номи ҳамин коллектив ба ширкати «Аён Душанбе» мерасонем, ки меҳнати моро қадр карда ва моро ба ин чизҳои хӯрока таъмин карданд, ва боз ҳам кӯшиш мекунем, ки дар ободу зебо гаштани шаҳрамон ҳиссаи худамонро гузорем. Зимни расонидани кӯмак масъулин изҳор доштанд, ки шахсони ниёзманд ва кормандони соҳаи коммуналии пойтахт, ятимону бепарасторон ва шахсони дорои имконияти маҳдуди ҷисмонӣ ҳамеша зери таваҷҷӯҳи хосаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва соҳибкорону шахсони саховатпеша қарор дорад ва баҳри онҳо тамоми имконоту шароит фароҳам гардидааст. Дар пайравӣ аз сиёсати хирадмандонаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати анҷом додани корҳои ободонӣ, кӯмакҳои хайриявӣ ва дастгирии ашхоси ниёзманд, ҶДММ «Аён Душанбе» тасмим гирифт ба як қатор занону бонувоне, ки дар ободиву тозагии ватани азизамон саҳми арзанда мегузоранд, ва ҳамзамон як гурӯҳ оилаҳои ниёзманд дар ноҳияи Хуросон бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз бо маводҳои ғизоӣ кӯмак намояд. Ширкати мо ба хизматрасониҳои нақлиётӣ ва таҳвили мошинҳои барқӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза машғул буда, соли 2024 дар асоси имтиёзҳое, ки бо мақсади табдил додани ватани азизамон ба кишвари сабз пешбинӣ шудааст, таъсис дода шуд. Ҳамчунин аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Аён Душанбе» ба сокинони ноҳияи Хуросон, ки аз ҷумлаи оилаҳои ниёзманд мебошанд, дар ин рӯз бо усули хона ба хона маводҳои ғизоӣ дастрас гардид. Зимни тақдими кӯмакҳо сокинон аз таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти ҳукумат ва давлат изҳори миннатдорӣ намуда, ин иқдомро идомаи сиёсати созанда ва тадбирҳои ҳавасмандгардонӣ маънидод намуданд. Кӯмак намудан ба табақаи ниёзманди ҷомеа дар арафаи иду ҷашнҳо ба ҳукми анъана даромада, аз ҷониби шахсони саховаткор ва соҳибкорони ватандӯст ҳамасола амалӣ карда мешавад. Имрӯз ман аз номи худам ва аз номи тамоми шаҳрвандони дар ҷамоати деҳоти Садриддини Айнӣ ба роҳбарияти ширкати «Айён» миннатдории хешро мерасонам, чунки ба тамоми камбизоатону маъюбоне, ки дар ин ҷо ҳузур доранд, кӯмаки худро расонида истоданд, ва миннатдории хешро ба соҳибкорон инчунин мерасонем, ки имрӯз маъюбону камбизоатони мо зери мадди назар ҳастанд, чун ҳамасола дар ҷашни байналмилалии Наврӯз кӯмаки худро мерасонанд. Ва кулли мардуми ноҳияи Хуросон, ҷамоати деҳоти Садриддин Айнӣ миннатдории хешро мерасонанд. Бояд қайд кард, ки роҳбарияти давлату ҳукумат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва шахсони саховатпеша ҳамешаву доим дар фикри нафарони яккаву танҳо ҳастанд ва таваҷҷӯҳ низ назар ба дигар самтҳо маҳз ба фаъолият ва буду боши шахсони ниёзманду эҳтиёҷманд ва кӯдакони ятиму бепарастор равона гардидааст. Дар ин рӯз ба шахсони ниёзманд ва оилаҳои камбизоати деҳаҳои ҷамоати деҳоти Садриддин Айнии ноҳияи Хуросон маводи ғизоӣ дар намуди орд, равғану биринҷ, макарон, гӯшт ва дигар маҳсулоти рӯзмарра ҳамчун кӯмак тақдим шуд. Маводи ғизоӣ дар ҳаҷми зиёда аз 4260 килограмм ба занону бонувони соҳаи коммуналии пойтахт, шахсони ятиму бепарастор, ниёзманд ва оилаҳои камбизоати ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон дастрас гардид.